салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. Оғоз мекунем. мавзӯи ба қавле тунд аз фазои яке аз сермухлистарин навъҳои варзиш Формула 1 сарнишинҳои рус боз мавриди интиқоди шадиди ҷомеаи ҷаҳонӣ қарор гирифтанд ва ин навбат ҳамакнун расонаҳои иттилоотӣ дар мавриди бетартибиҳои Никита Мазепин дар як маркази дилхушии шабона мавод менависанд. Никита Мазепин аз ғояти сархушии зиёд дар як ба истилоҳ клуби шабона ҷанҷоли гурӯҳӣ барпо кард ва кор то мақомотҳои судӣ рафт. Дастаи Редбул як шабнишинӣ дар Мексика ташкил кард ва аз сарнишини машҳури рус узви дастаи хас Никита Мазепин онҷо даъватӣ буд. Дар саҳифаҳои маҷозӣ наворе пайдо шуд ки онҷо Никита Мазепин бо садои баланд бо муҳофизи маркази дилхушӣ ҳарф мезанад. баъдан хабарҳо исбот карданд ки Мазепинро баъдан аз ин маърака ронданд ва ӯро маҷбуран аз дар берун сохтанд. Сабаби ҷанҷоли онҳо номаълум арзёбӣ мешавад. дар ин маъракаи ташкилкардаи Редбул ғайри Мазепин ҳамчунин Ҷорҷ Рассел, Алекс Албон, Серхио Перес, Шарл Леклер, Карлос Сайнс, Ландо Норрис ва дигарон иштирок доштанд. онҷо номаълум аст ки Мазепин бо ҳамтоҳои худ гапгурезӣ кард ва ё бо нафаре берун аз Формула 1. аз ин рӯ гумонҳо дар мавриди бо ягон ҳамтои худ даст ба гиребон шудани сарнишини рус бештар аст ва ин пойгоҳи машҳури Зиспорс Рушро водор кард ки расона барои хонандагони худ чанд суолро пешниҳод намояд. пойгоҳи мазкур навиштааст ки Мазепин чанде пеш бо ҳамдастаҳои худ дар шоҳроҳ нофаҳмии калоне дошт ва шояд сабаби ҷанҷол ба ҳамин мавзӯъ рабт дошта бошад. шумо чӣ назар доред? онҷо назарҳо гуногун аст ва то ҳол ҳеҷ расонае сабаби ҷанҷоли ин сарнишини русро дар маркази дилхушӣ дақиқ шаҳр надодааст. вале чанде пеш Никита Мазепин дар шоҳроҳ бо ҳамдастаи худ Мик Шумахер, писари сарнишини дастон Михаил Шумахер ба танишҳои лафзӣ пардохта буданд ки баъдан расонаҳо дар мавриди бад будани муносибати ҳамдастаҳо маводҳо интишор мекарданд, мисле ки Никита Мазепин дар дастаи хас бо дигарон он қадар муносибати хуб надорад. хулас ӯ соли гузашта ҳам барои як навори фаҳшомезро ба саҳифаи Инстаграм ворид карданаш ҳам муҷозот ва ҳам интиқод шунида буд. аз ин хабар хулоса кардан лозим меояд ки Мазепин бо оне ки яке аз беҳтарин сарнишинон дар ҷаҳон аст, вале дар муносибату хислату одобу тарбия каме танқисӣ мекашад. инро мегӯянд чизеро бо чизе пӯшонидан. ҳаминро ки гуфтааст ки дилхоҳ хушрӯ як айб дорад. мисле ки танҳо атрофи бошгоҳи мардонаи ПСЖ ҳангомаву гапу калочаҳо чарх намезанад. дастаи занонаи ин бошгоҳ низ дар арсаи шӯру ғавғои овозаҳо иштирокчии фаъоле будааст. як футболбоззани ин дастаро ҳоло ба шуъбаи ҳифзи ҳуқуқ бурданд ва ӯро ба латукуби бераҳмонаи таъсисдодашуда нисбати як ҳамдастааш гумонбар донистанд. Амината Диало, нимҳиматгари дастаи занонаи ПСЖ-ро дирӯз полисҳо бо сабаби гумонбар будан дар қазияи мавриди латукуб қарор гирифтани ҳамдастааш Хайру Хамрауӣ ба шуъбаи ҳифзи ҳуқуқ бурданд ва тӯли чанд вақт аст Амината дар қатори ҳайати даста мушоҳида карда намешавад. ин дар ҳолест ки шаби 4 ноябр гурӯҳи дастаи занонаи ҳайати ПСЖ аз як тарабхонаи наздик ба мамнунгоҳи Булон бармегаштанд ки сари чамбараки мошин Аминато Диало нишаста буд. дар роҳ ногаҳон ду шахси ниқобпӯш ба мошин ҳамла карданд ва дари автомобилро боз карда аз дохил Хайру Хамрауиро ба берун бароварда латукуб намуданд. гуфта мешавад ки ба мушоҳидаи шоҳидон он ду нафари номаълум бо олотҳои мамнӯъ бештар ба пойҳои Хамрауӣ мезаданд ва баъди гурехтан дарҳол ҷабрдидаро ба беморхона бурданд ки ба ташхиси табибон футболбоз дар фурсатҳои наздик барқарор намешавад. муддати хеле тӯлонӣ лозим аст ки Хайру Хамрауӣ ба майдони футбол баргардад. дар натиҷаи тафтишоти полисҳо 2 рӯз пеш Амината Диалоро бо сабаби даст доштан дар ин қазия ба шуъба бурданд. хулас дастаи ПСЖ ҳоло изҳороти пурра дар ин мавзӯъро расонаӣ накард. полисҳо Аминатаро ба он хотир бурданд ки ӯ ба дугонаи худ бахилӣ карду 2 нафарро бо пул ба латукуби ҳамдастааш. инаш ба қавли шумо темаи занакӣ аст. Антонио Конте сармураббии дастаи Тоттенхем барои ҳар чӣ зудтар барқарор сохтани даста хӯрдани кетчуп ва майонезро миёни футболбозони дастааш қатъиян манъ кард.
ана фаҳмидед ки Тоттенхем барои чӣ бой медиҳад? хок бар сари кетчупу майонез. хулас сармураббии дастаи Тоттенхем Антонио Конте дар нишасти матбуотӣ пеш аз бозии Эвертон анқариб 1 соат дер кард ва сабабаш банд шудан дар вақти тамрини футболбозон буд ки ба иттилои мутахассис бо режими хеле мураккаб ба кор шурӯъ кардааст. барои ҳолати хуби ҷисмонии футболбозон Конте истеъмоли баъзе хӯрданиҳоро ба футболбозон манъ сохтааст ки дигар дар ба истилоҳ менӯи хӯрдании футболбозон хӯрокҳои фастфуд, сендвич, чипс ва кетчупу майонез навишта нашудааст. барои зиёд истеъмол намудани шарбати мевагӣ дар ин меню номгӯи беш аз 20 навъи афшура ё худ сок навишта шудааст. Антонио Конте баъдан нисбати ин далелҳо гуфт ки услуби кории ман ҳамин хел аст ва футболбозонро мебояд аз рӯи ин услуб кор баранд. барои меҳнати зиёд ҳеҷ муҷозоте нахоҳад буд, чун ҳама медонанд ки бо меҳнат одам ба мақсад мерасад. дар бозии аввалинаш дар Премер-лигаи Англия Антонио Конте ба сифати сармураббии Тоттенхем муқобили Эвертон мусовӣ кард ва ин баъди қарори маъни хӯрдани кетчупу майонез буд. воқеан пеш аз ин бо Манчестер бозиро 3-0 бохта буданд. ана сабаби пеш рафтани футбол дар Аврупо. лекин дар мо чӣ хеле ки баъди кетчупу майонез футболбозони зур пайдо шуданд, ё не? дар Англия овозаҳост ки Криштиану Роналду Манчестер Юнайтедро тарк мекунад. ба андешаи ман ҳақ дорад. гуфта мешавад ки ҳолати феълии дастаи Манчестер Юнайтед нигаронкунанда аст ва дар ҷадвали Премер-лигаи Англия мавқеи шашумро ишғол намудааст ки ба иттилоe ин боиси норозигии ҷониби Роналду қарор гирифтааст. баъди бох аз бозии ба қавле принсипиалӣ муқобили Манчестер Сити, расонаҳои иттилоотӣ хабар доданд ки Криштиану Роналду аз натиҷа ва ҳолати феълии даста норозӣ аст ва пеш аз раҳсипор шудани Юнайтед ба Лигаи Аврупо хостори ҳар чӣ зудтар дастаро тарк намудан гардидааст. дар ин маврид Тревор Синклер, собиқ футболбози инглиз, чунин изҳори андеша кард ки Криштиану бохтро қабул надорад ва ӯ бо рӯҳияи чемпиониаш намехоҳад дар дастае бозӣ кунад ки доим ба шикаст дучор мешавад. аз ин рӯ рафтанаш ҳам зери шубҳа наmeравад, гуфтааст Тревор Синклер. ҳоли ҳозир таҳдиди бузургтарин барои девҳои сурх ин мавсими оянда бозӣ намудан дар Лигаи Аврупо аст. даста бо 17 хол дар мавқеи шашум аст ва дастаҳои топ 4 нисбати ин даста фаъолтаранд ки онҳоро фаворитони асосӣ унвон доданд. аз ин рӯ Криштиаnuро мебояд асои худро ба рӯшанӣ бизанад. шумо чӣ назар доред? пойгоҳҳои машҳури фаронсавӣ аз ҷумла Элекупе ва расонаи машҳури Марка дар мавриди муносибати сарди Лионел Месси ва Серхио Рамос дар ПСЖ менависанд. гуфта мешавад ки дар ҳаят онҳо аз аввал ба ҳамдигар луқмапартоӣ мекунанд ва суханҳои қабеҳро пушти ҳамдигар равон мебинанд. чанд маротиба музокирот ҳам аз ҷониби сармураббӣ ва дигар кормандони бошгоҳ бо ҳардуи бозингарон сурат гирифта буд, вале то ҳол муносибати онҳо иваз нашудааст ва ин метавонад ба ҷанг бикашад. муқобилати онҳо ҳанӯз замонҳои дар Реал ва Барселона буданашон сард шуда буд ва онҳо дар Ла Лига рамзи муқобилияти дастаҳо буданд. аз ин рӯҳияи онҳо ҳанӯз ҳам банди замонҳои Эл Классико аст ва дар дохили бошгоҳ муносибати онҳо иваз нагардидааст. қаблан хабарҳо пайдо шуд ки дастаи ПСЖ бинобар сабаби муносибати сарди Серхио Рамос бо дигар ҳамдастаҳояш хостори қад намудани шартномаи ҳамкорӣ шуданд ва инак ҷанҷол бо Месси метавонад тақдири испаниро дар ҳаят ҳаллу фасл намояд. ана акнун маълум мешавад ки дар ин ҷанҷоли сард Месси зур мебарояд ё Рамос. ман ба ғолибияти Месси пул хоб кардам, ҳарчанд хати дифои ПСЖ вайрону валангор аст. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.